салом алейкум ба ҳама бародарон, модарон, хоҳарон ва кулли подписчикони мо. Бародарон, мо имрӯз аллакай сабти филми Фақирро оғоз кардем. Бо беҳтарин сифат, яъне сифати Full HD ба навор гирифтем ва шумо метавонед инро ба наздикӣ тамошо кунед. Бародарон, боз аз ҳар як саҳнаҳои филм барои шумо пешкаш мекунем. Иншаалло барои шумо махлуқ мешавад. Бародарон, мисли филми Фақир якумаш моро дастгирӣ кунед, дар лайк монда ва дар канали мо обуна шавед ва аз ҳамаи видеои мо бохабар бошед. Бародарон, иншаалло филмҳои мо аз пеш аст ва бисёр филмҳои тарбиявии дигар ба навор мегирем. Филми кӯтоҳмуддат, дарозмуддат, бисёр намуд филм ба навор мегирем ва бо мо бошед. Дар канали мо обуна шавед ки аз ҳамаи видеои мо бохабар бошед. аз шумо фақат танҳо як лайкмонӣ ва аз мо пешравӣ мешавад. Лайкмонӣ шумо барои мо пешравӣ мешавад ки видеои моро паҳн мекунам барои дигар бародарони мо. Иншаалло беҳтарин филмҳоро, филми Фақир дуюм беҳтарин мешавад ва қисм мешавад. Қисми 2, қисми 3 ва қисми 4 ҳамин хел мешавад. қисм шуда меравад. Масалан сериал мешавад. Бародарон, тай бо мо бошед ва дар канали мо обуна шавед ва аз ҳамаи видеои мо бохабар бошед. Дар паноҳи Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.